савол ҳаме ки кӯдаки дусола дорем, хостем фаҳмидан ки ҷину аҷинаву ҳамчунин чизо аз кадом сол ба кӯдак залали худро мерасонад ва даъвош чӣ аст? муддати 3 моҳ аст, мекобем ягон қори, ягон домуло намеёбем ки хонад, отказ мекунанд. Кӯдак гирифтор шуд ба беморӣ. кӯдак бале то 1 имсолагӣ соз буд, аз дусолагӣ шабо мехезад, мешинад, гиря мекунад, хоб намекунад, беморхона мебарем, соз аст мегӯянд, нерви, асаб ҳама ҷош ҷобаҷо, ҳами шабҳо азият мекашад. Сабаби бемориша наёбанд, ин яке аз аломатҳои бемории рӯҳӣ буданаш. Чунки ҷинна онҳо дида наметонанд ва ҷинна онҳо исбот кардаам наметонанд, чунки онҳо бемории бадан ҳастанд. табибони бадан ҳастанд. аслан табибони шариат ино ҳам табиби бадану ҳам табиби қалбу рӯҳ ҳастанд. бинобар ин ино ҳама бемориҳое мефаҳманд. онҳо фақат табиби бадан ҳастанд, табиби рӯҳ нестанд. бинобар ин мегӯям ки ҳама ҷош хуб аст. ҳоло як одама бинед, агар сеҳргар мегираду ба як ҷои аъзои ҳамон одам ята ҳайкалчие мегираду сӯзан метиқонад, масалан ба як ҷоҳош сӯзан метиқонад, ҳамин одам ҳамин аъзояш ба худи сӯзан даромадагӣ бо ин дард мекунад, духтуру мера рентген мекунад, узи мекунад, ҳеҷ чӣ нест. ин мегӯяд ки ман ҳамин дарди сӯзана ҳаминҷа ҳис карда истодиам. духтуро мебинад не ҳеҷ чӣ надорӣ, мегӯянд яъне дар назари онҳо ин одам дурӯғчӣ метобад. лекин ва илло ин яъне илми сеҳри масалан ботил аст. сеҳр албатта илми зараровар аст. ё ҷин, бале ҷинҳо ба кӯдакҳо зарар мерасонанд. аввалин лаҳзае ки кӯдак ба дунё ҳоли пурра ҷасадаш аз модараш ҳоли берун набаромада аллакай зарбае мехӯрад. ҳама фарзандони одам дар вақти таваллудаш ба ҳамин хосираш миёнаш биқин ба ҳамин ҷоя зарба мехӯрад аз шайтон, ғайри исо алайҳиссалоту вассалом ва модари исо марям алайҳиссалом. ино ба сабаби дуои модари марям ки парвардигоро ин фарзанде ки ман дар шикамам дорам ина ва зурриёташа аз шайтони раҷим нигоҳ дор гуфта дуо кардаги буданд. аллоҳ таоло дуошона иҷобат кард. исо ва модарашон яъне бегирия таваллуд шуданд. яъне шайтон зарба задагӣ нест. хулоса аз ҳамонҷо шурӯъ мешавад душманӣ. то охирин лаҳзаи ҳаёти ҷонканӣ кӯшиш мекунад ки ҳамин одам аз дунё кофир мурад. ҳар чӣ ваъда мекунад, ин метиҳам вай метиҳам, кофир шав, ягон сухани куфр гуфта, дар охирин лаҳзаҳошам омада кӯшиш мекунад то ин ки инсон аз дунё ғайри мусалмон барад. душман аст. ӯ кӯшиш мекунад зарар расонад. фақат мо дирӯз дар суҳбатамон ҳам гуфтем, дар китобо олимҳои ҷиншинос гуфтиянд ки агар кӯдак гирифтори бемории ҷин шавад, яъне хондани кӯдак аз хондани одамои калон фарқ мекунад. ҷинни кӯдак кати монанди кӯдаки инсӣ чӣ хел муомила мекунад, ҳамин кӯдак кати ӯ одами калон нест ки вай кати серьёзна гап занед. яъне муомилаш фарқ мекунад аз одами калон, аз ҷинни калонсол. ғолибан ба ҳамин ҷинҳои майда ҷинни майда медарояд. бинобар ин ба кӯдакҳои майда ҷинни хурдсол медарояд, ҷинни кӯдак вай гапа намефаҳмад. ҷинни кӯдак бинобар ин вай ҳамин ҳатто гуфтиян шоколад метиҳаму ҳамин хел чизо кати вай алда карда мешад. ба ҳар ҳол менам мутахассис бурдан накарда. акун вазифае ки шумо иҷро мекунед ҳозираш ба дуо, сураи фотиҳаи ба об хонда метед, қуръон гӯш мекунед, дар хонаҳотон сурати ҳайвоноти ҷондор ё бозичаҳои ҷондор, суратҳои ҷондор набошад, саг набошад. чунки ин чиз фақат барои шумо не, барои табобати фарзанди шумо не, барои ҳама. барое ки хонае ки дар он сурати ҳайвоноти ҷондор ё одамҳои сураташ мешад, ҷинҳо ба он хонаҳо бисёртар ворид мешаванд, фариштаҳо намедарояд.
اینچنین در خانه‌ای که سگ هست فرشته ها نمی‌درآیند. و اینچنین وقتی در آمدن به خانه البته بسم الله ولجنا بسم الله خرجنا و علی ربنا توکلنا گفته در آمدن نکن. شیطان در آمدگاه خانه آدم می ایستد. وقتی که بنده وارد خانهش میشد و بسم الله گفته می درآید، شیطان ها به دیگر شیطان ها میگوید که در این خانه برای ما جای نیست، رفتیم از اینجا. گفته می رفتیم و در خانه‌تان سوره بقره خانه‌تان تا اینکه بودگی شیطان های اوار به گریزد. و اینچنین پیش از در آمدنی به حاجت خانهش بله بسم الله از نام کودک آلین گفته نمیتوند، شما گفته در آریتان. خلاصه علاجش بینتانده یگان آدم علمدار باشد